Ман муовини комиссари ҳарбии шаҳри Ҳисор полковник Пиру Хайрулло мебошам. Чанде шуд, ки дар расонаҳои интернетӣ нисбати даъвати писари Одинаев Маҳмурод, Одинаев Ҳоҷиакбар оиди даъват ба хизмати ҳарбӣ овозҳои бардурух паҳн шуда истодааст. ҳолати корро чунин мегӯям, ки санаи 29 октябри соли 2020 аз тарафи корманди мизи ҳарбии шаҳраки Ҳисор ба писари Одинаев Маҳмурод дар қатори дигар даъватшавандаҳо даъватномаи расмӣ дода оиди барои гузаштан аз комиссияи тиббии даъватӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуд. Вақте ки писари Одинаев Маҳмурод, Одинаев Ҳоҷиакбар ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуд ва тибқи қонунгузорӣ аз комиссияи даъватии тиббӣ мегузашт, падараш Одинаев Маҳмурод ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда нисбати кормандони комиссарияти ҳарбӣ гапҳои қабеҳ зада даштумҳо дар назди мардум мекард. ба ӯ чанд маротиба фаҳмодем, ки писари ӯ тибқи қонун даъват шудааст ва ҳатман бояд аз комиссияи тиббии даъватӣ гузарад, то ки ҳолати солимии ӯ муайян шавад. Ман ҳамчун муовини комиссари ҳарбӣ гуфтанӣ ҳастам, ки шаҳрванд Одинаев Маҳмурод дар назди мардум, дар назди падару модарое, ки писарони худро истефо мекард, обрӯи кормандони комиссарияти ҳарбиро паст зада барои даъвати писараш Одинаев Ҳоҷиакбар монаагӣ карда тартиботи ҷамъиятиро вайрон кард. Вобаста ба ин мо кормандони комиссарияти ҳарбӣ нисбати шаҳрванд Одинаев Маҳмурод ба прокуратураи шаҳри Ҳисор бо ариза муроҷиат кардем ва мехоҳем, ки ӯ тибқи қонунгузорӣ ва вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва паст задани шаъну обрӯи кормандони комиссарияти ҳарбӣ тибқи қонунгузорӣ ҷавоб гӯяд.